салом мардуми ютуб, шумо то ҳол хабар надорем ки дар саҳифаи инстаграми ман розыгриш рафтеста. Билет намехарем, Стоп, бисёр комментариям нестен ки ака Мансур билет карис. Не, билет несте. Дар зери ҳамин видео силка инстаграма мемонум, акадом инстаграм дора, Нигматов Мансур дора, дар ҳамҷа видео ҳаста, маълумотш ҳаста, чӣ тӯҳфае, 112 тӯҳфа ва 10,000 сомон барори кор шумода. Рӯзои ба шумор мондааст. Гап ҳавай гап, як қопча тӯҳфа. Чӣ бояд кард? Дар видеои пеш аз ин партофта дар комментария се дӯсти худро даъват созед. Дар подпискаи ман ва ман обуна шудан ҳатмист. Дар омада дар сарфарашро лайк гузоред. Ролики конкурсро дар сториси худ гузоред. Фаъол бошед, рӯзои ба шумор мондааст. Ва ин тамом не. 20 каси дигарро 10,000 сомонӣ интизор аст. Барори кор!